Салом алейкум ҳама каса бародаро. Ин хеле проектро омадагиай дар магазини мо. Чӣ хеле ки дестен, как телевизорай. Хеле акамон омадан. Имрӯз ай магазини мо харидорӣ кардам, полностью проверка кардем. Как телевизорай, шумо да телевизор 10, 15, 20 ҳазор рублей да дар кор нестай харидан. Калон 6 ҳазор рублей, майдаш 3 ҳазор рублей. Ин акам калонша харидорӣ кардан ки нигоҳ кунед, неҷа пунтшай, например, пунтшай хе неҷа хеле дестен бародаро, настройкаш, ки ҷое ки буфуротона медроен YouTube. Ҳама чира и худаш дорад да чиш. Бо шумо метавонед ки дар даруни ҳами проектор, например, ҳар хел приложениеро скачат кунед ва нахе как экран шумо да меброра ва пунтш қати нахе мисол нигоҳ кунед пунтша хоп кор кардеса. Дидем бародаро. Метавонед смело дар номерои экрандаги заказ кунед ё ки биёин ранги на акамшон ай магазини мо харидорӣ кунед. Иншоалло шумо да агар ки заказ карден сари вақт дастрас мекунем. Номеро дар рӯи экран. Доставка ба